ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод чин ҷастед. хуш омадед ба канали Бухта Сити. бародари назимот ҳами борона гуфта баъри шумо як моли шведа навор мекунем наҷини ноз зоида қисира бародари азиз буғыз нестаи як хишу тамошо кунем иншоалло ки беҳтарин мола баҳри ми навори мо як тайлайка дареғ надоре беҳтарин ошай наворҳои мо баҳри шумо баҳри наворҳои мо як тайлайка бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонанд подписация кунанд, бародари азиз поделиться кунед то ки наворҳои хубу ҷолиб зиёдтар шавад. анами рақами як та мол мемонем имрӯз дар навор иншоалло ки бо пагаи ҳаво кунад бо мол ҳастай бо мемонем дар навор мол ин иншоалло ки шведа касе ки мега швед неста биём мутахассис айпеши бибине шведа ҳамиқа меша мол базеба гусалайхша мол ёшай мол бабуи шохош накне бародари азиз ки ҳоли биқа рафтагӣ нест ҳатто беҳад моли базеба масъала аҳлиш хурданаш ҳамаш кафолат дода мешавад. бикаша бор пеш беҳад пову пари бақувват дорад молам беҳад моли базеба аст. стойкаи хуб пешотанаи хуб дорад. стойкаро бибине бародари азиз хел бача сис кун не бародари азиз бе ягон чина бандиш поёнай ҳамита хидиш моли гардадори стойка як худованд касера насиб куна якта биқачаш бузоя иншоалло ки беҳтаринош мешавад. бародарони азиз но гуфта намонад ки мол қарор дорад дар шаҳри бохта собиқ ном фурғонтепа. рақамои телефон 117 38 98 78 дар ин рақамо ватсап имо ҳаст метавонед ки занг бизане харидорӣ кунед метавонед ки айпешии моро дар хона бибинед. баҳри ҳамин навор боз ҳам такрорша як тайлайка дареғ надоре иншоалло касе ки моро дастгирӣ мемонад мо дар ҳаққиш дуогӯй ҳастем. иншоалло ки касоне ки лайк мемонанд подписация кардагианд поделиться менанд моро дастгирӣ менанд баҳри наворҳои мо иншоалло ёрдами худшон мерасонанд. иншоалло ки мо огоҳ ҳастем бо касе ки даки мол дар кор бошад қатъи мол муомила кунад иншоалло моли нағзам ёфта метавед. хишро тамошо кунед пов пари мола бародарони азиз чӣ хел пов пари нағз дорад пешотанаро бибинем мошоалло беҳтарин ошад. на хишро тамошо кунед иншоалло ки беҳад моли базеб дошт. ина я бурга исра тоушти бигардонош такрарам ша бародари азиз рақамои телефон 117 38 98 78 дар рақамо ватсап имо ҳаст. мол қарор дорад дар шаҳри бохтар. занг бизанед харидорӣ ки фикр ақидотонро дар зери комментария бинависе иншоалло ки навори хубаи молам ҳамин борона гуфтам баҳри шумо навор кардем ки иншоалло ки дастгирӣ шумо пешравӣ кори мо мешавад. бародари азиз и ба яктаи лайк мондан ва комментария хуб нависен ягон ҷои шумо кам намешавад. иншоалло ки морам баҳри шумо навор кардаистем ки шумо ай нархи навои молам бохаше мегзарем ба масъалаи нархи навои мол. бародари азиз ҳамин моли мо 17,000 сомон муомила дорад дастафкаш ай ҳисоби канали Бухта Сити мешавад. бародари азиз биёе айпеши бибине мола мол майда мол неста иншоалло ки беҳтарин най моли бақувват аст тухмоша бақувват аст живой весшам ай 320 кило боло ай поёне. бародарони азиз ҳамин мола ина хишро тамошо кунед як бори дигар. дар охир навор гуфтани ҳастам бародари азиз ки ҳамаи бародарони ғариб мусофира барои рикоз сарбаландии хонободӣ насиб рӯзӣ гардонад то наворҳои оянда. худоҳофиз.